нахустин бор ҳавопаймои ширкати Jazeera Airways аз Кувайт ба шаҳри Душанбе расид. беш аз 20 мусофир аз ҷумла сафири Тоҷикистон дар Кувайт Зубайдло Зубайдзода ва чанд блогеру хабарнигор, баъзе аз навандагони расмӣ ва чанде аз донишҷӯёни тоҷики донишгоҳҳои Кувайт шоми 29 декабр ба Тоҷикистон омаданд. мо бо гурӯҳи мухталифи расонаҳо, блогнависон иборат аз 7 нафар, ҷамъияти Ҳилоли Аҳмар, ки раисаш ҳоло ҳаминҷост, омадаем. Зубайдло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Кувайт, изҳори умед кард, ки бо ташкили хатсайри мустақим шумораи ҷаҳонгардон аз ҳарду кишвар афзуда, ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ рушд хоҳад ёфт. дар ҳоли ҳозир парвозҳо дар хатсайри Кувайт душанбе ҳар ҳафта 2 маротиба рӯзҳои панҷшанбе ва шанбе сурат гирифта, тадриҷан бо афзудани рафту омади мусофирон ва низоми ҳамарӯза гузаронда мешавад. нархи билети ҳавопаймо ба ҳарду самт 175 динор, муодили $510 будааст. Лоукост-перевозчик, который все почему-то считают, воспринимают негативно. ширкатҳои ҳавопаймоии лоукаст ё камҳазина маънои онро надорад, ки хизматрасониаш бад аст. шояд фикр мекунанд, ки гарон нест, сифати хизматрасонӣ хуб нест. ширкати ҳавопаймои мо 5 ситора аст. тайёраҳои мо наванд ва парвоз ба роҳат аст. роҳаткурсиҳои мо кушоданд. аз ин лиҳоз ҳатто барои ман ба ин синну сол нишастан дар ин курсиҳо ба роҳат аст. Пассажиру даже с моим возрастом и моей комплекцией сидеть на кресле на любом ряду очень комфортно. Бештар тавассути давлати Туркия ва Узбекистон, Дубай, шаҳри Дубай ба Тоҷикистон сафар менамудем. ва вақти сафар низ яъни сафар кардан ба давлати Кувайт аз Тоҷикистон ё аз давлати Кувайт ба Тоҷикистон сафар намудан вақти тӯлониро талаб мекард ва инчунин харҷи сафар низ хело гарон буд. Кувайт бо Ироқ ва Арабистони Саудӣ ҳамсарҳад аст. кишвари содиркунандаи нафт буда, робитаҳои дипломатии Кувайту Тоҷикистон соли 1995 барқарор шудааст. байни Кувайту Тоҷикистон виза вуҷуд дорад ва бо далели кам будани мусофирон муваффақ шудани ин хатсайр дар гумон аст. аммо бароҳ мондани зиёрати муқаддасоти динӣ тариқи ин масир хатсайр баста нахоҳад шуд.